хатоги нигоҳ кун, хатоги мебурад. Намед ай сабаб интернет. тақрибан як ҳафтаи охир муштариёни ширкати мобилии Тисел шикоят мекунанд ки бо сабабҳои номаълум замимаи чигап дар телефонҳояшон кор намекунад ё кораш хеле бад аст. ин дар ҳолест ки корбароне ба монанди Садриддин Юсуфов аз хубу осон будани ин барнома дар гузашта ситоиш мекунанд. Аввале ки программа баромадагӣ буд, зиёд истифода мекардем, беҳад зиёд истифода мекардем. Беҳад осон шудагӣ буд, мисол бо вай намекуфтем да, дар Тоҷикистон вақте интернет надоштан, мо любое время занг мезадем да. Инҷа интернет сестарак буд, мисол Кӯҳистон да вообще сестай. Интернет надоштан мо любой вақт метавонистем ки дар алоқа бироем, ҳамеша дар чӣ будем да, дар тамос будем. Вақте ки чӣ гап набуд, дар Кӯҳистон интернет набошад, ягон хел алоқа надорем, ягон хел занг зада намешавад. Вақте ки ин биромад, ҷа интернет ҳам надоштам, мо дар алоқа будем да. Яд хуб буд. Лекин дар ин рӯзои ахир чӣ кар шуд? Безеб шуд, намедонам ба чӣ сабаб, вообще сус шуд. Программа ҳаст, сайдарунаш кор мекунад, не ки сайднит намешавад. барномаи чигап наздики 10 сол пеш аз сӯи Тисел роҳандозӣ шуд. дар ин ширкат мушкилро техникӣ арзёбӣ намуданд. таи бигирем ним соли ахир як барномаи махсуси таҷдиди замимаҳои мобилие ки аз сӯи ширкати Тисел роҳандозӣ шуданд, пешниҳод шуда буд ки онҳо бояд ки аз сари нав таҷдид карда шаванд. дар ҳоли ҳозир мутахассисони ширкати Тисел дар сервер ё дар махзани иттилои ширкат шабонарӯзӣ ба таври 24/7 фаъолият доранд. муштариёни барномаи чигап мепурсанд ки ин мушкил то кай идома хоҳад кард. фикр мекунам ки дар рӯзҳои наздик на камтар аз 7 рӯзи дигар, 8 рӯзи дигар ё ҳадди ақал 10 рӯз барномаи чигап, шакли нави барномаи чигап ки аз чигапи соли 2015 ва 2022 ба куллӣ фарқ хоҳад кард ва тавассути он баъзе аз амалиётҳои дигарам анҷом дода мешавад. Амалиётҳои фикр мекунам ки амалиётҳои видеоиву садоиву интернетиву дигар чизҳо имконпазир мегардад. аз замимаи мобилии чигап аксаран муҳоҷирон ва тоҷиконе ки дар кишварҳои хориҷӣ кору таҳсил доранд истифода мекунанд. дар тоҷикистон суръати интернет на чандон хуб арзёбӣ мешавад ва нигаронии сокинон аз вуҷуди мушкил дар тамосҳояшон тариқи паёмрасон ё мессенҷерҳои дигар ҳам борҳо садо додааст.